салом дӯстдорони варзиш, шумо қарор доред дар канали Sports TG футболи ҷаҳонӣ ҳоло дар карантин аст ва ин маънои онро дорад ки имрӯз мо дар бораи як таърихи аҷоиби футболӣ гап мезанем. Шумо медонед ки ду футболбози беҳтарин ва хайбкунанда дар серия А наметавонанд бе дашном дар бораи якдигар гап зананд. Бале, гап дар бораи Криштиану Роналдо ва Златан Ибрагимович меравад. Гуноҳгори асосӣ мисли ҳарвақта Ибрагимович мебошад. Ин стили ӯ аст. Барои чӣ Златан ин қадар Роналдоро бад мебинад? Биёед дар ин бора суҳбат мекунем. Аввал дар канал обуна шав ва лайки қиматбои худро аз ёд набарор, зеро ин чизҳо барои пешравии канал муҳиманд. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар вақти набудани футбол шумо метавонед дар приложения 1x бо киберспортҳо ғолиб шавед ва ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби $100 шавед. Дастгирии шумо пешравии мо. Чанд қадар пеш вақте ки Роналдо дар Мадрид ҳунарнамоӣ мекард ва Ибра дар ПСЖ буд, Златан дар бораи бозингари португалӣ суханҳои хуб мегуфт. Криштиану яке аз футболбозони беҳтарин дар таърихи футбол мебошад. Ӯ дар Мадрид хело уровни беҳтаринро нишон медиҳад. Баъди ин суханҳо чанд сол гузашт ва ҳурмати Ибра ба Криш нест шуд. Баъди голи беҳтарин Роналдо баъд дарвозаи Ювентус дар Лигаи Чемпионҳо, Ибра дар як телешоуи испанӣ дар ин бора гап зад. Ин голи хуб аст, лекин ӯ метавонад ҳамин хел голро аз 40 метр дурӣ занад. Ин суханҳо тамоми интернет ва сомонаҳоро фаро гирифта буд ва дар ин бора ҳамаи мақолаҳо менависанд, лекин ин танҳо саршавӣ буд. Вақте ки дар охири соли 2019 овоза пайдо шуд ки Златан ба Аврупо бармегардад ва довталаби асосии дастаи Милан мебошад, журналистон аз ӯ пурсон шуданд ки ӯ тайёр аст серия Аро бо Роналдо тақсим кунад. Ӯ ин хел ҷавоб дод: оё ман Роналдои ҳақиқиро дар Италия меёбам? Не, барои ки Роналдои ҳақиқӣ бразилӣ мебошад. Криштиану Роналдо истеъдод нест, танҳо машқу тамринҳо. Роналдои бразилӣ ин мӯъҷизаи футбол мебошад. Чӣ коре ки ӯ намекард, бо ҳавас тамошо мекарданд. Дриблинг, давидан, голҳо, ӯ феномени ҳақиқӣ буд. Ӯ бо тамринҳо ин хел футболбоз нашуд. Ин намуд бозингарон ҳамин хел бо истеъдод таваллуд мешаванд ва ӯ ягона аст. Бо Роналдино ман дар Милан бозӣ карда будам. Дар он вақт карьераи беҳтарин ӯ пастсар шуда буд, лекин ба ман маъқул буд бо ӯ бозӣ кардан. Ӯ бо прическаи худ дар майдон медавид ва бо дриблинги худ дилхоҳ бозингарро кӯдак мегардонд. Криштиану Роналдо бошад қалбакӣ ва ғайри табиӣ мебошад. Аммо ин суханҳои охирини ӯ набуд. Златан ҳатто Роналдоро барои гузаштан аз Реал ба Ювентус танқид кард ки бозингари португалӣ барои мотиватсия ба дастаи Турини гузашта буд. Ин чиз барои ӯ як чолиши нав аст. Ба дастае ки серия Аро 7 маротиба пайи ҳам гирифта буд, ин ҳамаш дурӯғ аст. Агар ӯ дар ҳақиқатан мотиватсияи нав мекофт, то ба Ювентус дар вақте ки ӯ дар серия Б буд мегузашт. Дар ин суханҳо дида мешавад ки Златан чӣ гуна одам аст. Аммо барои чӣ Ибра ин қадар Роналдоро бад мебинад? Мумкин дар ягон ҷо ӯро хафа карда бошад? Не, ҷавоб осон аст. Златан трекшторро хело нағз мебинад. Бо стили Конор Макгрегор аз футбол ӯ шоу месозад, на танҳо дар майдон, ҳамчунин берун аз он. Агар шумо ба хронологияи ӯ назар кунед, то суханҳои сахтраси Ибра томи интернетро дарав фаро мегирад. Ибра на танҳо бозингари хуб мебошад, ки ӯ ин чизро ҳардам дар майдон нишон медиҳад, ҳамчунин бозоргир, яъне маркетологи хубам ҳаст. Баъди ягон суханҳои сахтраси ӯ дар инстаграми ӯ 1 миллион одам обуна мешавад ва рекламаи шахсии ӯ даро серталаб мешавад. Аммо барои чӣ ӯ танҳо Роналдоро пас мезанад? Ҳама осон аст. Роналдо футболбози машҳури ҷаҳон мебошад ва бештар намоиш дорад нисбат ба Месси. Дар соли 2019 Криштиану 40 маротиба бисёртар дар сомонҳо ном гирифта шуд нисбат ба Месси. Аммо бозингари аргентиниро Ибра низ 1 маротиба гном гуфта пас зада буд. Ибра танҳо масхарабози грамотӣ мебошад, ки бо суханҳояш дар таърихи футбол медарояд. Мо Златанро на танҳо бо голҳои беҳтарин ба ёд меорем, балки бо рафтори саркаштарини ӯ, барои ки танҳо Ибра метавонад худро ҷиддиёна бо дилхоҳ одам баробар кунад. Дар ин ҷо ягон бадбинӣ нест, танҳо бизнес ва хайп. дӯстон, ба ҳамин тамом. Лайк мон агар ин намуд видео ба шумо писанд омада бошад. Агар ин видео 1000 лайк гирад, боз як видеои шавқовари дигар мебарояд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.